Салом алейкум, дӯстони азиз ва подписчикои муҳтарам. Перевод ба банки Эсхата: 1000 рубл 160 сомон, 100 доллар 1230 сомон. Спитамен банк: 1000 рубл 160 сомон, 100 доллар 1220 сомон. Амонат банк: 1000 рубл 160 сомон. Орион банк: 1000 рубл 160 сомон, 100 доллар 1249 сомон. Коммерсбонки Тоҷикистон: 1000 рубл 160 сомон, 100 доллар 1249 сомон. Перевод ба бонки Хумо: 1000 рубл 160 сомон, 100 доллар 1240 сомон. Перевод ба картаи Душанбеситӣ: 1000 рубл 160 сомон. Бонки Миллии Тоҷикистон: 1000 рубл 160 сомон. Спитамен банк: 1000 рубл 160 сомон. Дӯстони азиз, кадоме ки дар канали мо меҳмон аст, обязательно обуна шавед ва лайкҳоро пахш кунед, то бародарои дигар ҳам бубинад. Раҳмат барои дастгиритон, ки ин қадар канали моро дастгирӣ мекунед.